Ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса ва бародаро хуш омаден як бор дигар ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, мошин дилхоҳ намёвӣ ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Мора зинда ва сарбаланд бошен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза дар рӯи экранҳои шумо ҳастай бародаро. Навори имрӯзаро сар мекунем. Ҳама каса рафтем. Якам мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро Opel Vectra B. Соли барориш 1999, кузофи седан. Мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газа ҳардуш кор мекунад гуфтай, коробкаш механика. Мошин беҳтарина ягон кор надора, фақат мегири ҳайш мекунӣ тамом. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва срочна гуфтай фурӯхта мешава ва нархша боша гуфтаи сай 35000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 241000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзона мекунемша. Барои маълумоти бештара бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дуюм мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-класс. Соли барориш 1995, кузов седан. Мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш. 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 балони нав дора, акклиматорашам нав. Мақсад мега ягон камбудӣ надора, састияниш созай. Фавран фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дора ва нархша боша гуфтаи 40000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 275000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай муомила дора, арзон мешава. Алиш ҳам мешава вариантҳо боша гуфтай пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Daiwon Nexika. Соли барориш 1994, кузов седан. Авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш фавран фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтарай ва нархша боша гуфтаи 11000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешава 75000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем, бо чақчақ мекунем. Алиш ҳам мешава вариантҳо дошта бошем, гуфтай пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Чорум мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 21099. Соли барориш 2004, кузов седан. Авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 4 балони нав дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, пусидагӣ надора. Мошин састияниш навай, фавран фурӯхта мешава. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи сай соҳибаш 13000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 89000 рубл мешава. Харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мешава. Алиш ҳам мешава вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Лайкгузориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Volkswagen Passat. Соли барориш 2003, кузов седан. Авио мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин гуфтай дар ҳолати хуб қарор дора, кондисионер дора, абагреф сидениё дора, газ евро 4 задагай фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаи 30000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 206000 рубл. Харидори конкрет набоша гуфтай бо арзона мешава. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F. Соли барориш 1994, кузов седан. Авио мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати оли қарор дора, мега камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи 22500 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 155000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтай марҳамат биёен дар болои капот савдо мешава, ба телефон савдо намешава. Марҳамат бародаро барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшӣ БАЗ 2110 соли барориш 2007 сол кузов седан мотор 1.7 сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб ҳуҷҷатош яксола задагӣ надора гуфтаи пусидагирам надора рул гидравликаи хадавои нав акклиматоршам нав губка шумка кадагиай диска балонои нав задагиак фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеи бародаро ва нархша боша гуфтаи 21 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 144 000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтаи бо арзона мекунемша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F соли барориш 1997 кузов универсал мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестаи дӯстон. Айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи 29 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 199 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бо арзон мешавад. маълумоти бештара гуфтаи бо ба тариқи телефон метавон. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Vectra A соли барориш 1995 кузов седан абё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш як сола ҳуҷҷат дорад мотор хадавои хубай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдатай бародаро ва нархша боша гуфтаи 25 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 172 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи бо арзона мекунемша арзон дар пеши мошин мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexika соли барориш 2011 сол кузов седан мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин гуфтаи бензини холия 100 км дар 6 литр расход дорад. мошин состояниш беҳтаринай масалан навай 4 балони нав дорад 4 электропакет документош яксола ҳастаи хадавои нав фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри хуҷандаи бародаро ва нархша боша гуфтаи 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 206 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи арзон мешавад. алишам мешавад ба ягон Lada Priora 2012 ё Lacetti 2007 сол болои сумметум вариантҳо боша пешниҳод кунед. барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 11 мошини фурӯшӣ Nissan Maxima соли барориш 2002 сол кузов седан абё мотор боша DV0 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш гази евро 4 задагиай ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳастай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи 27 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 186 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи бародаро бо арзона мекунемша. алишам мешавад вариантҳо боша гуфтаи марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Astra F соли барориш 1997 солаи кузови универсал мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошина гуфтаи дар ҳолати хуб қарор дора мотор хадавоиш 100% варид надора чашкиҳои пеш гуфтаи созай рамашам созай Texas Motor Tonneau 2023 ҳастаи балонош нав бензин кор мекунад қатъи газ ҳардаш 100% тоза ягон проблема надора фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтаи 29 200 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 201 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед савдо мешавад. баъди мошин омада дидан гуфтаи дар пеши мошин савдо мекунем ба телефон савдо намешавад. барои маълумоти пурра ва аниқ бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшӣ ҳастаи Opel Vectra B соли барориш 1997 сол кузов седан абё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошин созай мега соҳибаш хадавои краска созай калонко магнитофон ранги самбуфер гуфтай мехона 4 дар электропакет дора задаги пусидагӣ тамоман надора мошин як дасткаштагиай фақат 1000 сомда як ҳалсават мекунӣ гуфтай тамом мошина фурӯхтесам Россия мерам ба ин хотир савдош кардесам. айни ҳол мошин дар ноҳияи ҷайҳун қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтаи 17500 сомон
با روبل امروزه میشود 120,000 روبل. خریدار انیق باشه گفتم مرحمت زنگ زنیم با ارزانه میکنیم شه. برای معلومات بیشتر به دست آوردن برادرها به رقم‌های در اکرام مراجعه کنین و معلومات ایلاوگی را از خود صاحب ماشین دریافت کنین. و دوستان عزیز در همین جای امروزه اعلان‌های ما به انجام میرسه. رحمت کنین اول تا آخر تماشا کردین، لایک گذاری کردین، دستگیری کردین، زنده و سربلند باشین. برادران ما هر روز اعلان‌های نو بنای ماشین‌های فروشی داریم تا نوار آینده در هر کی جای باشین. خودتان احتیاط کنین. خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.